бародаро автобус. Москва, Душанбе, Москва, Хуҷанд, Москва, Ташкент. рӯзои сешанбе, рӯзои ҷумъа рейс дорем. Метро Котелинг бародаро. имрӯз чоршанбе ба рӯзи ҷумъа рейс дорем. метавонед бародаро занг занед назанед ки метро Котелинг. ин мардами дида ҳамааш Бухоро мераванд. ана рӯзи ҷумъа автобус меравад прямои Тоҷикистон. тамошо кунед бародаро. ман дар ин автобус тамошо кунед.